ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. бардорони азиз, ҳама каса хушомадед ба канали Арзон Тиҷики. иншоалло ки ҳаматон хуб ҳастед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонт бошад. якумин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар ноҳияи Восе, калхози Мирали, Маҳмадалӣ, яъне ки деҳаи Шӯрак. 3 дар хонаҳа 6 сотиқ замин. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷидам ҳастай. оби свети 24 соата, нархша 75 000 сомон мега. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонаро бо хишти лои бардоштаи криша часпондагия боз камтар дигар ремонтша мекунӣ. нархша 75. касоне ки агар аз номи каналимон салом расонед, иншоалло ки боз арзони хуба мешавад. марҳамат, хадроҳо занг бизанед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, участкаи балкшавекш меган. 3 дар хона ва 1 калидор, 4 тарафи хона маҳкам. дар наздикии хона мактаб, балниса ва бозорчаам ҳастай. 3 дар хона 15 сотиқ замин. заминаш хулоса бениҳоят калонай. дӯстони азиз, оби свети постоянӣ ҳастай. обиш мисол, бардорони азиз, аз кача мебошад, яъне ки аз водопровод. нархша 25 000 доллар мега, ба сомони қатӣ 266 000 сомон мега. марҳамат кунед, хадроҳо дар номерҳои 30 02 51 68 занг бизанед. аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, видеоро то охир тамошо кунед. мисол хонаҳои арзона иншоалло ки барашон пешкаш кунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем дар канали мо подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед, чунки дастгиришон пешравии канали мо мебошад. касоне ки аз Федератсияи Россия, бардорони азиз, хона кофтесавни хонаи заминӣ қарор дорад дар Ивановская област, Тековская район. дехонагаҳ 6 сотиқ замин. нархша 140 000 сомон мега. кухни амборхона ба як қисм чизу чораш хаде фурӯхта мешавад. иваз ба мошини мисол дар Тоҷикистон будагӣ нархаш то 50 000 сомона бошад. ба ҳама шароитош муҳайё ҳастай. дидестен хай дӯстони азиз, обиш дар наздикии хона ҳастай. мактаб, магазин, садик, балниса ҳастай. электричкаам ва маршруткаам дар наздикии хона ҳастай. дарахтҳои мевадиҳанда дорад бардор, себ ва клубник, малина ва хоказ, хулоса ҳамин хеле чизо дорад бардор. нархаш 140 000 сомони дастфарошни фурӯхтан дар курай. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап заранд, иншоалло ки муомилаи хубам. касоне ки аз ноҳияи Фархор дӯстон хонахар бошед, марҳамат, хонаро бо диққат тамошо кунед. дастфарошни хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Галшан
7 сотиқ замина ва 2 дар хона нархша 95000 сомонӣ мегӯяд бардоро. ин хеле нархҳоро танҳо дар канали арзон тҷк мебинед ва дар канали Насим тҷ. ҳатман лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписия закунед. хулоса дӯстони азиз, чӣ хеле ки хона мехоҳед ҳатман дар комментар бинависед. подписия закунед, интизор шавед, ҳаракат мекунем хонаҳои арзона барои шумо пешкаш кунем. хонаи фурӯшӣ духонага ва калидор ҳам дорад. банияи дарунӣ, аловхона ва анҷомхона ҳам дорад. 7 сотиқ замин духонага нархаш 75000 сомонӣ. марҳамат дӯстони хадроҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиён боз як хонаи дигар ҳастад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Деҳқонарик меган. Деҳқонарик 8 сотиқ замин ва 4 дар хона бардоро. мисол видеоро мо скорша тест кардагим. дар қарибии хона масҷид, мактаб ҳастай, аптек ҳастай, медпункт ҳастай, хулоса балниса камтар дигар дуртарак буда бардоро. ноҳияи Фархор, ҷамоати Деҳқонарик, 8 сотиқ замин, 4 дар хона. нархша 165000 сомон мега. номерҳои ватсапшон, номерҳои дастишон, хулоса дарахтҳо мевадиянда дорад. 4 тарафи хона маҳкам, оби свет ҳам дорад бардоро. марҳамат кунед, касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахар бошед, 4 дар хона, 8 сотиқ замин, хулоса заминшам бениҳоят калонай. ба ҳама шароитош фурӯхта мешавад бо нархи 165. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, муомила ҳам дорад. номери ватсапшон, номери дастишон монага. марҳамат дӯстон, занг медиҳед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сёбошон дастрас намоед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо, мошинҳо, заминҳо дошта бошед, ҳатман дар ватсап муроҷиат ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. дӯстони азиз, эълони навбатиямон, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф 1 меган. хулоса ҳамон тарафо деҳаи Чарблок, 3 дар хона ва 8 сотиқ заминай. марҳамат, хонаро бо диққат тамошо кунед. мисол хонаи беҳтаринай, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 4 тарафи хона бо симемло маҳкам карда ва дарвозаи хуб ҳам дорад. дар наздикии хона мактаб, масҷид, роҳи поизам ҳастай. 3 хона дорад, 6x3 обшихонаҳо, 6x3 калидор, аловхона, кухнӣ дорад. хулоса 2 оғили дига ҳам дорад. калидори дароз, 3 хона 6x3 дорад. ина хонаро бо диққат тамошо кунед, иншоалло ки маъқултон мешавад. 3 та номер дорад, ватсап, 2 та ватсап дорад, 1 та номерҳои дастиш. дар номерҳои 2888 номерҳои ватсаби асосишан. нархи 210000 сомонӣ бо савдои хуб мешавад. дӯстон, марҳамат, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сиёбошон дастрас намоед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частни кор кардиса бошад, ҳамира тоғри мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17000 рубл як солааш. шумо метавонед тариқи ватсап документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далерро муроҷиат кунед, дар ватсапшон нависед.
اعلان نوبتیمان خانه فروشی هسته قرار دارد در شهر حصار یعنی که جماعت شراره محله گندیرز 3 در خانه 7 سوتیق زمین باردارد. نشد آب سویت معلوماتی پراد لگی نیست. کسانی که اگر معقول داشته باشه همین خانه مرحمت نرخش 180,000 سومون میگه. باز کنکرینی سودا می شود. نمبر واتساپ شون موندگی 904 09 24 88. خونه را با دقت تماشا کنید. زنگ بزنید معلومات پورا آنیتر شون از خودی باشون دست راست نمایید. شیر بچه‌ها از همتون خواهش می‌کنم اپاجونا و اکاجونا از همتون احترام خواهش لایک رو بزنید و پادپیسیت کنید چون که دستگیر کنید حرکت میکنیم ما را خونه ارزون برایشون پیشکش میکنیم. در کامنت 3-4 بار بنویس خونه یا که زمین در کرده باشد 3-4 بار بنویس حرکت میکنیم همون خونه را برای خودت پیشکش میکنیم. رحمت کلام برای دستگیرتون حتما لایک رو بزنید. دوستان عزیز اعلان نوبتیمان خانه فروشی قرار دارد در ناحیه سربند یعنی که نام پیشینش لیوکم بود و حاضر سربند دهه نواباد 4 در خانه 4 سوتیق زمین بانیا کوخنی حاجت خانه هم دارد. نرخ خانه 180,000 سومون میگه. خانه های پستک برای زندگی کردن تیاره. کسانی که از همون طرفا یعنی که از ناحیه سربند خانه خر باشد خونه ارزان با نرخ 180,000 سومونی خونه پستک. معلومات پرش طریق نمرهای دستی 960 66 3206 زنگ بزنید معلومات پرو انیقترشون از خودش باشون دست رس نمایید. نهمین خانه فروشیمان دوستان عزیز قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه شاه منصور участке деҳқонобод 1 мегар 3 дар хона ремонти хуб кардагиай 3 сотиқ заминаи хулоса нархи хонара 290,000 сомон мега. номери ватсапшон 939 396 40 бардро марҳамат касоне ки аз тарафҳои ноҳияи шоҳмансур ина дӯстони азиз боз нагӯянд ки арзонтиҷа яъне ки насиндиҷа хонаи арзон намемонад. хонаи арзон дилесен аз 75,000 сомонӣ то 300,000 сомона баршон пешкаш кардем. хонаи арзона барои зинда кардан беҳтарин хона мебошад. 3 дар хона 3 сотик замин нархи 290 марҳамат тариқи ватсап муроҷиат кунед. و دوستان عزیز دهمین اعلان ما خانه فروشی قرار دارد در شهر کولاب کوچه عمر خیام 4 در خانه ریمونت بهترین 4 طرفی خانه محکم دروازه نو چسباندگی ریمونت های خوب 6 سوتیق زمین آب سویتی پستین هسته حوضی 6 تونگه دارد. مسجد در نزدیکی خانه هسته خلاصه چالیابی انگور دارد. دکومنتاش همش 100% عوض کرده میشود با کواتا یا اینکه ماشین قطعی عوض کرده میشود. دوستان عزیز 4 در خانه 6 سوتیق زمین نرخ خانه 293,500 سومانی میگه. مرحمت تلفن برای تماس نمرهای واتساپش 933 398 42 زنگ بزنید معلومات پرو انیترشون از خودش باشون دست راست نمایید. دوستان عزیز خانه نوبتیمان خانه فروشی قرار دارد در شهر وحدت جماعت خلاصه اسماعیل میگن دهه استقلال 5 در خانه و 4 سوتیق زمین 2 تا بانیای درونی دارد. باغ‌های خلاصه باغی میوه‌دهنده دارد. 4 طرفی خانه محکم آب سویدی پستین هست. ریمونتش 100%. سروشنا در نزدیکی خانه میتپونک و مکتب هم هسته. برادران عزیز خانه را با دقت تماشا کنید. خانه بهترین خانه دست روشنی فروختن در کار 5 در خانه 4 سوتیق زمین. این خیلی نرخ تنها در کانال ارزان تیجه میبینید با نرخ 200,000 سومانی
боз камтар дигар савдо мешавад. марҳамат харидорҳо занг бизанед. дӯстони азиз, 12-ум хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур. дар хона, дар даруни хона хулоса бания ҳам дорад. банияи дарунӣ 6 содиқ замин барои зинда кардан ҷойи хубай. ноҳияи Шоҳ Мансур. нархаш 165 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 918 46 01 14. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтар шуно аз худи сиёр бошед, дастрас намоед. шербачаҳо раҳмат кардам барои дастгирӣ апаҷоно ва акаҷоно. худованди меҳрубон ҳаматона соҳиби хона, соҳиби мошин, соҳиби замин бигардонад. хулоса дастгирӣ кунед дар ҳамаи канали арзон тиҷа ҳатман подписатсия кунед, иншоалло ки пушаймон намешавед. касоне ки агар ҳамаи видеомо то охир тамошо карда бошад, ҳамаи смайлика дар комментария бинависед. хуб дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад.